29 июли соли 2018 буд ба шоҳрои Данғара Душанбе баромадем ва дар он ҷо сайёҳоне ки аз тарафи Данғара ба самти Душанбе ҳаракат мекарданд, онҳоро дидем ва баъдан мо онҳоро бо автомашинаи тамғаи леганзе зер намудем ва сипас аз мошин фаромада бо кору табар ба онҳо ҳамла намуда онҳоро зарба задем ва дар он ҷо 4 нафари онҳоро ба қатл расондем ва боқӣ монда 2 нафар 3 нафари дигарро захмӣ намуда аз ҷои ҳодиса, аз ҷои амалиёт ғайб задем. Пеш аз ин амалиёт мо бо парчами давлати исломӣ аксу наво гирифтем ва ин кор ба хотири он буд ки мардум гумон кунад ки ин кори давлати исломӣ аст ва дар асл ин ба хотири он буд ки кирдорҳои ҷиноятии роҳбарияти ҳизби наҳзати ислом ошкор нагардад.